салом алайкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародаро ҳама каса хушомадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкаштон мегардем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва зангулаи канала пахш кунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. аз дастгири ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. хоҳиш мекунем ки дар комментария фикрҳои худро нависед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо ки рӯи экранда ҳастай сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва як бор дига хоҳиш мекунем ки бародароне ки бори аввал каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки дастгири шумо пешравии мо ҳастай. мегузарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. Lexus 350 ҳастед бародаро. Американка, солаш 2008, созишвориш танҳо бензин, кузов внедорожный, объем 3,5, коробка автомат, ҳолатиш беҳтарин. мошин бародаро ҳама наворотош кор мекунад. мотор, коробка ходовиш 100%, краскаш тоза, задагӣ пустагӣ умуман надора. на ходвай бародаро дастарош насум дар кӯрай фурӯхта мешавад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 140 000 сомон мегӯяд. хайдори аниқ боша, бо биёи мошина айпеш бина мегӯяд. савдо мекунем назди мошинда. марҳамат бародарои мошинхар, рақамҳои рӯи экранда муроҷиат кунед, маълумоти иловагира аз соҳиби мошин дастрас кунед ва дастгирия фаромӯш накунед. ҳатман лайк гузоред ва каналда обуна шавед. раҳмат барои дастгириятон. мошин навбатӣ боша бародаро. Opel Vectra B, яъне дути ҳастай, солиш 2000, созишвориш газ бензин, кузов седан, объем 1.6, 16 тага, коробкаш механик, ҳолатиш беҳтарин. мошин бародаро кондитсионер дора, климат-контрол, гази бензин 100% кор мекунад, гази евро 4 заводскоя бародаро. мошин қарор дорад дар шаҳри Бохтар. наша 40 000 сомон мегӯяд. срочно сум дар кора бародаро. касоне хайдор бошед, рақамҳои рӯи экранда муроҷиат кунед, маълумоти паратара аз соҳиби мошин дастрас кунед. хайдори аниқ боша бародаро, бо савдо мешавад. бародаро трактори мақсад ки се баллона гуфтагӣ буданд, якта гуфтагием. созишвориш дизел, коробкаш механик, ҳолатиш хуб. трактор бародаро на ходвай 100% кор мекунад. бародар дастарош насум дар кора, бо нархи арзон фурӯхта мешавад. қарор дорад дар ноҳияи Зафаробод. нарша 25 000 сомон мегӯяд. хайдори аниқ боша бародаро, мегӯяд биё бина, савдо мекунем назди тракторда. илтимос беҳтар занг назанед бародаро. касоне ки хайдори аниқ ҳастед, рақами рӯи экранда муроҷиат кунед. эълони навбатӣ бародаро, замини фурӯшӣ ҳастай, 8 сотик замин. ҳуҷҷат дора. наздишда беморхона, масҷид, мактаб, стадион ҳастай бародаро. қарор дорад дар ноҳияи Данғара, деҳаи 401. нарша 60 000 сомон мегӯяд. бо савдо мешавад бародаро. кадоне ки дар кор боша, марҳамат барои маълумоти паратара ба даст овардан рақамҳои рӯи экранда муроҷиат кунед. ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе бори фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, дар имо ё ки ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. бародаро 06 арзон пурсидагӣ буданд, як ёфтагием. солиш 87, созишвориш бензин, кузов седан, объем 06, коробкаш механик, ҳолатиш миёна. мошин бародаро овозида шуда 100% кор карда истодаем на ходвай. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 7500 мегӯяд. ҳуҷҷатҳои солонаш бочидагианд. касоне хайдор боша мегӯяд, бо савдо мешавад. бародарони хайдор, рақамҳои рӯи экранда муроҷиат кунед.
Эълони дигар мо бародаро хундаи тариксаста пассажирини. Солша гуфтагӣ нест бародарои соҳибаш, сӯзишвориш дизелай, коробкаш механик, ҳолатиш хуб. Мошин на хаду бародаро ҳамаш 100% кор мекунад. Салонаш тозаҳай. сиденӯш бародаро чихӯлуша нав алишкарагай, кандагӣ нестанд. Мошинам пусидагӣ задагӣ надорад бародаро. Бародар дастарошна сум дар коре фурӯхта мешавад. Қарор дорад дар шаҳри Душанбе наша 40,000 сомон мегӯяд. Ягон мошинхари аниқ боша бо мегӯяд арзон мешавад. Касоне харидори аниқ ҳастед, рақамҳои рӯйкунанда муроҷиат кунед, маълумоти паррактара аз соҳиби мошин дастрас кунед. Ин буд якчандта мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. Шуморо ҳоихи мошин, хона, замин, квартира чизе бори фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, дар номраи имо ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. Ва бародарои каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шавед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. Раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. Аз дастгири ҳар як шумо миннатдор ҳастем. Дастгири шумо пешраи мо аст. Хайр то наворҳои оянда.